ҳамин пиштакши қабизибаи суратош хай бинен. Аҳволи кӯдак бисёр бад. ире товае касое ки мехоҳанд хонаҳошонро зебу зинат битаҳанд, устҳои профессионалнеро тавсия метавам. ай тарафи ина шаҳри Кӯлоб, ай тарафи Душанбе устҳое ки ҳамин калитам мегиранд, калитам метананд. хеле ку хонаро ба тамоми санъаташ зебу зинат метаҳанд. худат ҳайрон мешавӣ. яъне устҳое ҳастанд ки профессионални дар тарафи Россия кор карданд, ки профессионалан тамоми ҳунарро доранд. метавонед дар ҳамин рақамое ки шаҳри Кӯлоб, тарафи Душанбе, кадом тараф ки шумо бошен, занг бизанед, бо нархҳои дастрас шумода хизмат мекунанд бародаро. Салому алайкум бародарои азиз, дӯстоне ки доим моро тамошо мекунед. Алло хайру баракати ҳам бандавое ки дастгирӣ мекунанд, аввали моро дастгирӣ мекунанд, ниёзмандо, касалиёро ҳамаро аз дастшон омагира дастгирӣ мекунанд. Алло хайру баракатона зиёда бигардонад. бародарои азиз, ҳамин наврҳои охир бештар моро даъват карданд дар ҳар ҷову макони Тоҷикистон. кӯдакое ки беҳад иш ай ишда бадтарай, иш ай ишда бадтарай. ба ҳамин хотир бародаро ҳозир як кӯдакиро ба шумо нишон метавам бародаро. тоқат кардан, тамошо кардан бисёр мушкиле барои одами бигем сиҳати саломат, бисёр мушкиле бар зами ҳамоне ки кӯдакай. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем одамое ки яки мабодо мисол намевардоранд, асабошон харобай ё ин кам хеле табиатҳоро дидан наметавонанд, хоҳиш мекунам айрӯи экран беравистанд, мақсад тамошо накунанд ки ҳамин кӯдаки ки ҳозир ман шумода нишон метавам бародаро баъзе костагиҳое дорад ки ҳар кас намевардорад. ба ҳамин хотир бародаро хоҳиш мекунам пеш аз оне ки навро тамошо мекунем, аввал бародарҷоно лайкотона бизанед, дар ҳақш дуо кунед, видеоро ба ҳазур тамошо кунед, чӣ қадаре ки метавонед хитон медонем. бад хуб хоҳаҷон як борга салому алайкум шумода. як дар бораи кӯдакак як каме маълумот медодем. ин қадар аҳволаш бисёр бад будааст. наздик биё. як гап занем ки чӣ кор кардӣ ин кӯдак? Сабаб чӣ шуд ки ин кардӣ? این کودک تولد شدم خیلی تولد شدم خیلی таваллуд шидам хел تولد шудӣ? شدی نمی پوش کجاله نه دستوراتش هست خیلی موجود گیپس کردگی روز کردگی نه پوش حبیب سنای استخوان و زانو به جا بود چخته که استوده نمیتونست این پو کجاله بود نه دستورات هست تاری کجاله بود خیلی گفتن نمیشه ما را دکترها گفتن که نمیشه 3 روز عمر میبینن 3 روز هیچ نشد گفتن 3 ماه میبینم. من 5 ساله که نمیگفت نگه دارم. خداوند خودش 5 ساله خدا خودش اینه پشتش تولد شده بود پشتش چاق بود. اینه پشتش لنتری راست چاق بود. اینه 5 ساله که من امیره لیوه مکل کده و بسته استم لیوه مکل کده و بسته استم. این چیه خواهد؟ این هیچی نبود. مشته چیه؟ این رشد بود. این تری نبود. اینم تری چاق بوده کنم که خون داشته که اینی تولد شده نشده. این هم بازار لیوه مکل ببند این همی استا گوشت ترکد این هم ترشه پشونش که مشکل هر کس این طبیعت رو دیدن دکتر دانشان داره میگه که برای استقلال ده ایران بگیرن میشه میگیرنش اخی میگم بگیرن که ما گارانتی نمیته میگن انا این پشت اینه کویی چویه این پشت این رنگینو دسته حاضر اینجا نگاه کنیم برادر عزیز نگاه کنین اینا میانه نگاه کنین برادر قویموچو اویان اینا میانه خاله جان نگاه کنین برادر عزیز خیلی کسایی که میفهمن من رقم خیلی نشون دادن نگاه کنین قویموچوش اویه استخوان‌ها چسبیدگی نیستن نگاه کنین برادر عزیز احوالی کودک بسیار بد اینا باید صورتاش خیلی بینین احوالی کودک بسیار بد ایره توبه کودککی بیچاره اینا این زخمه چیه خولا؟ زخم نیست هیچی نیست اینمی پشترش بدن انتری روز چوب بود انتری چوب بود اینمی اولا کدر بعد بازار یعنی دیگه کل بستن اونجا گوشت چی نام داره دختری ما؟ گم میزنه؟ اوه فاطمه جان؟
فاطمه جان که من نگاه کن که من نگاه دختر جان ما акаша нигоҳ ایزو کشیده ها ایزو ایزو کشیده. آه. خب ایرا خلاصه دکترها حتی زنده بدنش گارانتی نداده بودن ها ای 3 روز حتی گفتن که ای دست میتین یوکنیم این سببی نامعلومه ها پدر مادر سالم بدن солида همه 100% آینه فرزندای دیگه شون چی ҳам якта дига баъди зора уштода уш соза баъди ҳамин уш соза ҳамагӣ чанд фарзанд доранд дата дорад ие бо яктаи дига уш соз хоб бародарои азиз хитон медонем ки ҳамин ҳолатҳое ки мо шумода пешниҳод мекунем ба хотири моро даъват мекунанд ки ана ҳамиёра личени бикунанд ё ки намедонам бояд чӣ кор кунем холаҷон бояд акина ира як гипс кардем пошаина рост кардаем рост мемона ишхарак монишсини қафо мера барои пӯйми челай ана ира чон хеле қувва надорад на не гӯё ки я резин вори звачка вори ина та чихтак намистод ҳами зонуо меғат хай будем тамоман қувва надорад ҳами пӯба то иҷара гипс кардам ҳозир устоно камтар ҷоша гирифтае 6 моҳ бояд кинам тарибеса ҳар моҳ мебарем гипсша лиш мекунем ҳар моҳ ана баъд ики бо чиши бо массажда мегиремш то як бо 6 моҳи дигара баъди 6 моҳ пас дига баъд мебарем ина як пӯйми чачи мекунам ҷобаҷо мекунам бо гипс мекунам домакирация мекунам чӣ мекунам ана баъди и баъд уна гӯшти зиёдтира бояд ки бранд гирам то андозае ки мада аён шид холаҷон кӯдаки бечораи таваллудаш фақат дору колу фотимаҷон ку қатимо гап мезанӣ ай духтараки нағз метавонад хоб бародарои азиз ина дидем ки бояд ҳами кӯдака раванд хеле чиниё бигзаронанд ама гӯштакша бояд бибуранд ама хела хола ӯ хид ба агар соз буд пиштишо ки хид ба хид буромад чӣ хели шид ин ҳами чапа таваллуд шида бад намедонам дар айни таваллудира зуруш омад ё ки дар шиками модар фир нагашт ҳам як хола бистода даққадашдаги пӯ айсоби ҳамо каҷалаш ана ки миён ки ҳами чӣ шида айсоби ҳам намедонам ки миён аз зур омад ё таваллудшавид аз зур омад духтуро сабабша нагуфтанд ки ай чӣ сабаб хед таваллуд шид дар ҳамо таваллудхона ягон чӣ нагуфтанд як тақдири илоҳӣ ё чӣ мегӯ бародарои азиз аҳволи кӯдака дидем кӯдаке ки мо дирӯз парт офта будем наворша ба мардум пешниҳод кардем дидем ам навора дидем наворе ки динама парт офта будем дидем ам як кӯдаки дигар ингош почош ай миён поён амон тамоман модару падараш то хиди москва то ҳама ҷора кӯдака будам бечора як падар модар барои фарзанд ҳама макон агар мегӯянд мешавад ما هیچ گفتن نمیتون میکنه خدا خودش میگه خدایی هست که یک توبه میگیره خیلی اکرد شده بودیم هم یکش میگه میشوم یکش میگه گرانتی نمید برادرای عزیز اکاجانو جای خیر صحابه برادران همین چیزی که دیدستین برادرای عزیز ریال نیست ما ба ҳамин хотир ай наздик миён кӯдакоро мебинам ки шумо ай наздик бибинен мара нафарое ки бародарои азизи хелайда нафарое ки мара занг мезананд ай бисёр раҳои дури тоҷикистон ай хиди хуҷанд ай помир ай як ҷои мара занг мезананд мегӯянд ки навор мақсад навор чиз мекунем мепартоем бигирем партоем лекин ман хелода бовар надорам ба хотире ки ҳозир фазои интернет ай ҳар ҷо видео гирифта мумкин ай мегиранд баъд мо да пешниҳод кунанд мо бигирем мардумда мақсад ҳамин машиникҳо бисёр ай ки айнон майбосум кор мекунанд ҳатто ҳамин видеои маро ҳатто гирифта дар каналошон мепартоянд рақамҳои телефони худшонам монанд чандин ҳамин бародарое ки моро тамошо мекунанд силкҳои каналошон омада парт офтанд
ман ҳатто дидам ки ай видеои ман ҳатто номрошона мондагӣ масалан ба ҳамин хотир бародаро пеш мерам мебинам шумо дар пешниҳод мекунем ки реалниай ҷои хайри савобай хитон медонем ки мо картои хичуна мемонем чанд қадаре ки зур аст дорем ёрдамшон кунем барои тавбатошона кӯдако бикунанд аз барои худо бародарои азиз дастгирӣ кунем хитон медонем корои мара ки ман реални гап мезанам реални гуфти гапо чизе ки ҳастай шумо дар ҳақиқата нишон метавон ва мегумтон ҳозир ҳами дар рақамое ки дар рӯи экран мондагиянд ай киянд рақамое ки дар рӯи экран мондагиянд чанданам рақамо 003 бародарои азиз ҳами рақамое ки дар рӯи экранатон мондагия 003 11 0936 бародар ном фамилия кие Қурбонова Миҷгона. ина бародаро хутон шунавидасин Қурбонова Миҷгона чӣ карта дорад Вайш Душанбе Сити бо Амонатбанк дорам. ина бародарои азиз ҳам Душанбе Сити ҳам Амонатбанк ҳамин номро пайвастай бародарҷоно хутон медонед чӣ кор кардаантона ҳатто метавонанд занг бизананд ама хеле япа метавонанд зангшон бизанем WhatsApp дорам Дора. занг бизанем прямой метавонем хитон кӯдака бибинем касое ки иҷа бародарои азиз ноҳияи ҳамадонӣ московскияй яъне дрни шаҳр мегардиям дрни шаҳр давдаст лави рада касое ки ҳами московския метавонанд биёянд ҳами соҳибкоро биёянд ай пеш кӯдака бибинанд ҷои хайри савобай ана дастгирӣ кунем иншоаллоҳу раҳмон савоб мегирем бародарон на айни гуфти гапост ҷои савобай кӯдаки бечора ҳами пиштакши қабезибаи уроҳӣ латтае бечораи кӯдак латтае ин хеле фарқ гардони ано калиска дорад чӣ дорад хеле хидаш ҳаракат мекунам ба дистош мекаша хича ҳо бо як кӯдака ай тарафи ҳисор рафта будем наворгирӣ аммо кӯдака ай миён поён кора нака баъд дистош қати хича хеле мекашид ҳаракат холаҷон нафарое ки дастгиритон мекунанд як каф дуошон медоден ба хотире ки ҳамо ба хотири савоб мекунанд як каф дуо дар ҳақшон бикунем ки якшон бишава зиндагишон ранг бештар мора холаҷон ами ғарибо тамошо мекунанд ман мехоҳам дар ҳаққи ҳамо ғарибо дуо кунем дар ҳаққи ҳамо бефарзандо барое ки мада менависам ки вақте ки назди ҳами маъюбо мерай хоҳиш мекунем ки дар ҳаққи бефарзандо дуо кунанд мисол савоб айда ай одами касалиё дуо гирифтанд як савоб мегирам аллоҳу акбар хоб як бор хитон холаҷон бигин адресия меҷарад ноҳияи ҳамадонӣ кӯчаи 50-солагӣ будай бародари азиз ина метавонед мардами московс ки фархори тарафо бисёр моро тамошо мекунанд мо тараф бисёр ма намерае ки исмагарди ку тарафи шумо ӯ тарафиш ма як занака наваки навор кардам диденамро мӯи сараш фони гирифтагӣ диденамро айнами наздикитоне наздикитон касали рак диди тамоман боварат намеяд ман худам ҳатто мерам ҳами касалои рага наворгирӣ меем ҳеҷ боварам намеяд вақте ки ҳуҷҷатошона мебинем факти далелқати дар ҳақиқат касалои безибайдаам касало хоб бародарҷоно чӣ кор кардантона медонед блогери бигинам видео дар каналат парто аз барои худоне ки номроро алиш накард номрои хичон бестанд барое ки мошеннико бисёр қапидем каналошона взламат кардем полни сета жалоб задем каналошона ютуб вообще удалит кардем ба ҳамин хотир ҳамин мардак шинам дар корои хайрда дасти ёритона дароз кунем ниёзмандоро дастгирӣ кунем иншоаллоҳу раҳмон ина мара чандин шинам блогерое занг задан ки иҷозат прасидан ки видеотона метавонем ки бигӯем ёрдам кунем чӣ хеле ки ҳаст ҳам хел партоем дар каналмон табро бигирем ёрдам кунем аз барои худо ҳам аудиториятона калон мекунем
ҳам бародари азиз савоб мегирем. Ман ягон кас да против нестам. Ҳамин марда гори кор ки ман ягон чи намегӯ, ягон каса жалоб намезанам. Аз барои худо биги ина сабшества бизад, биги видеоро дар киҷое мепартои, аз барои худо ёрдам кунем. Бародари азиз бетараф набошен, лайк, комментариёро бинависен, пир кунен, чанд қадаре ки метонен группотонда партоен. Як кори хайри шумо иншоаллоҳу раҳмон зиндагии ҳамин кӯдака шояд ранги дигар битад. Аллоҳ ҳамата хайру баракатона зиёд кунад. Бетараф набошен бародаро, дар корҳои хайр шарик шавем. Азиз, касое ки хонахаранд дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи хати роҳ тамошо кунед бародари азиз, дар хонае ки айнами бех сар мешавад бародаро. Яъни лавқати ёки айнамиҷа метавонед ки дарвозата бизанед. Нигоҳ кунед қадар ҷои холӣ монда. Метавонед ки ҷаво як ала чиз дигар бикунед. Ана ки драм биёред бародаро. Нигоҳ кунед. Ина дута хонаи барак кардагия бародаро. Ёки дута хонаи барак кардагия. Ина дрынша нигоҳ кунед бародаро. Ина мобайнаш яка 4 хонаи даҷа бародаро. 4 та хонаи як аз шаваб ки шароит ки надоштан дига накарданаш. Ин тайёр ин мегири, фасадаш тайёр мегири, дар шахсият мекунӣ. 4 та хона бародаро. Бо яна ин мобайнаш хуши кардия. Ёки бародаро. Об ҳаста. Неҷа бо агарод бародаро. Неҷа ҳоҷатхонаи баня бародаро. Бибин. Ана ки хонаи баракшон мера мебинед. Ёки касое ки хонахара бародаро азиз, яъни хона 170,000 да суҳбат мекунад бо бародари азиз. Касое ки хонахаранд, шароити хона нигоҳ кунед бародаро, ҷа ҳамаи чиз условиё ҳастанд. Ҳамаи чиз условиё хона ҳастанд бародаро. Ина даҷаш мекунед чӣ дошта. Ина хонае ки мисол бо зиндагӣ мекунанд бародари азиз, нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. Ина як кухняе. Бинед бародаро, як кухняе ҷаш. Ҷа бо печка дорад, ина алов, ҳама ништияк, ина кухня, культурнияки хушрӯакай. Ина як хонаи демгишай. Не хонаи демгишай. Дидем бародаро, нигоҳ кунед. Ина хушрӯакай. Ина дидем. Ина ҷа бо телевизор, пес ҷои телевизор, ҳама ина консонет, тамоми чиз ҳастай. Бародари азиз диден, шароити хона чӣ хелияй. Ина омад, ина касое ки хонахаранд бародаро, ина марҳамат ки аз сабабе ки свет нестай бародари азиз, ина хушрӯак чӣ кашидагия ина. Аз сабабе ки свет нестай бародаро, торика агани хона беҳад базебай. Хона хушрӯ, фасон. Ина марҳамат метавонед ки дар ҷо ина кат доранд. Ина хонахаро марҳамат кунед 170,000 сомон дар лаҳви раҳай бародаро даромада шуда амек бигем як 300 метр медрой. Як 300 метр мегӯем астағфирулло. Гидета як чанд метр, як 50 метр вори медрой бародаро. Як 40-50 метр вори медрой дар хона медрой. Ай гилавнира. Ина дидем бародаро, марҳамат кунед хонахаро, марҳамат кунед, биёен ина хона бигирем. Ина ҳавлира дидин хитон. Рақамода занг бизанед бародаро, соҳиби хона қайд суҳбат кунед. 170,000 бо суҳбат дора бародари азиз. Салом алейкум бародари азиз. Неки ганда хане какай. Бародарҷоно, видеоро тамошо кардем. Ана ки бародари азиз дастгиритона фаромӯш накунед. Ҳозир бародари азиз, ин наворе ки ҳозир тамошо мекунед, тавсияе ҳаст ки дар ҳамин барфӣ. Ира нигоҳ кунед бародаро. дидед зеб янам хеле ҳаво парай бародаро. Нигоҳ кунед бародари азиз, мо тавсия метем баняе ки ҳар рӯз хидмат дар ҳамиҷаем. Бародарҷоно, дар шаҳри Кӯлоб гардиши навум пеш аз остановка баня якай ҷума. Нигоҳ кунед бародари азиз, тамоми условиёт дар инҷа ҳастай. Додарҷон чӣ хеле сози тенҷи? Насринзурай. Бародари азиз, нигоҳ кунед. Дар инҷа ҳамаи чиз ҳастай. Пеш аз оне ки баня меояд, ту дорӣ, надорӣ, чӣ хеле маъқултай дар инҷа бо условиё ҳастай ки мақсад бо нархҳои дастрас мехаред, баня намедоред. Нигоҳ кунед бародаро, ҳамаи чиз ҳастай. Об, шампун, тамоми чизе ки дар баня дар корай, ҳамиҷа ҳастай бародаро. Бо ҷахай чайкавати сусама чақчақҳои зурай телевизорака тамошо кам мегардӣ. Фақат бародаро нигоҳ кунед. Нархнома доранд, як нафар 20 сомон, ду нафар 40 сомон, се нафар 50 сомон, 4 нафар 70 сомон. Яъне скидкаҳо қатъиян чанд қа бисёр шидан бигира, агар ҳама қадар скидкаҳо шидан мегиранд. Бародари азиз, нигоҳ кунед, аз соати 6 саҳар то 12 шаба, яъне 24 соат ҳами баня кор мекунад. Ана ки бародарҷоно рафтем. Инҷа нигоҳ кунед, вақте ки дур омадем бародари азиз, инҷа попшотона ба дар мекунед, шинамсиёра ҳама удоб мехати хушрӯак мепӯшед, мезанед миен. Ана ки рафтем бародаро тамошо кунед баняе ки
шахсан ма худам ҳар рӯз дар ҳамин ҷоям бародаро рафтам. Биё акай оператор. Нигоҳ кунем бародаро, баъзе одамое ҳастанд ки оли иҷа наёмадаям намедонанд, условиҳои иҷара намедонанд. Нигоҳ кунем бародарҷоно. Русский баня мегӯем бародаро. Яъне русский баня иҷа. Иҷа нахи миёй дарони гарма, как хишвак, инамиҷа чайкават када, лимончой, ҳама чизе ки дида маъқуле бародарои азиз, гуфтияхо миёнанд, истироҳат када бо айхидтам миёри, инамиҷа соатҳо иҷа бародаро вақти муайян надорад. Миёй медорой баъзе одамо дигар гуфта 20 сум метем, бовар ки 20 соат баня мекунанд. Ҳар як соата ясмида. Яъне ки иҷа бигем тариф ограничение вақташ дам. Чӣ хеле маъқул таам хел чанд соати маъқул таам бозӣ мекунем. Ана дидем бародаро. Чӣ баняи хушбӯи тоза, ягон тозагиш тамоман гап нест. Ба ҳамин хотир ман шуморо тавсия метавонам. Ана дарони баня худаш мерем бародаро. ҳамон мадаранаш медроем. Нигоҳ кунем бародаро. Нигоҳ кунем. Баня вақти нигоҳ тозагӣ. Ҳамин баня чиқадр тозагӣ дорад бародаро. Баня чиқадр тозагӣ дорад. Инам ҷавоб кун ба қавли калақат мепарад. Фаҳмидӣ бародаро. Ана ки нигоҳ кунем бародаро. Иҷа ин хеле гуфтияҳо чизое ҳастанд ки ай эрон овардагианд. ё ҳама тайёрии халоқ ҳасти. Инаҷа бо массажистон бародаро. Иҷа ҳама ово кор мекунанд. ҳама тарафа мардам ёке диде бародаро. Хоб ана ки нигоҳ кунем бародаро. дар инҷо массажистон ки бо нархҳои дастрас иҷаи хеле 50 сум 100 сум хеле не арзон бародаро. Массажистон ки арзонанд ки истирит ина массаж мекунанд. пеш биёр кардем. Хоб ина нигоҳ кунем бародаро. уставои хишвак ина инҷа бародарои азиз нигоҳ кунем. Тозагиро нигоҳ кунем. Дар инҷа бародаро озод медорад чӣ хеле ки маъқултар хеле тоза мекунем бародарои азиз. Иҷа фақат барои як нафаре ки ба ҳазор медорад чӣ хеле фураш ҳамин чиза бародаро дар ягон ҳамом ман надидам. Ин ҳамин чиза. Ягона бигем ҳамомие ки инам хеле чиз дора озод медорад хита чӣ хеле маъқул хеле тоза мекунем. Хай ҳоҷат кунад бародаро. ҳоҷат кунад тозагиҳошона нигоҳ кунем. Ҳамин муҳим тозагӣ мане ки ҳамин роҳбарияти ҳамиҷада бигем хеле даст бардоштагӣ ки тозагида деҳади бад назар мекунад, назорат мекунад. Ҳамин бародаро. Хоб ана ки нигоҳ кунем бародарои азиз. Инҷа мо дахили тарафи хишвак ҳама хишу баня мекунанд, ҳама тозак. Инҷа мо на ҳамаи условиҳо қатӣ. Ина мегирӣ чита обта дар ҷои маъқулта чӣ инҷа баъзан намоз мекашӣ, обозӣ мекунӣ. Ана бародаро дар ҳамин зимистон зеби ҳамин зимистон чие? Инами дарна пар. Нигоҳ кунем бародарои азиз. Пар нигоҳ кунем. Вақти гарм бада. Пар иҷа 24 соат бародарҷоно. Гарани гармай тозагиро дидед чӣ хеле бародаро. Яке гарм мешам тез. Бародарои азиз, парашда вақт гап нест. Пар иҷа ба хотири пари ҳамиҷа бародаро варкен ҳамиҷа инам хеле рӯзое мешавад ки нам тария рӯзои шанбегузор ҳамиҷа параш беҳади ва гизалай бародаро. Хулоса бародаро ҳамин ман тавсия кунем баняи акай ҷума биёем дар шаҳри Кӯлоб гардиши нон остановка да бародарои азиз. Инамиҷа ҳамон ката навиштагиай биёем бародаро ба ҳазур истироҳат кунем. Махирон бародарои азиз ҳар рӯз дар ҳамин ҷаем бовар мекунем бародар. Ҳар рӯз дар ҳамин ҷаем яъне истироҳат мекунем. Хеле тозагӣ гарави саломатӣ бародаро. Дигар ҳамин ҷои хушруки аст, ҷои дилкашки аст, ҷои тозагӣ ҳадди канор надорад. Албатта дилмон мекашад, миёем истироҳат мекунем. Шумодам тавсия метавонам бародаро биёем гардиши наҳон як борга такрор мекунем. Гардиши наҳон пеши остановка баня якай ҷума плакатш ката ҳамон навиштагӣ марҳамат кунем биёем бародаро.